идомаи хониши повести Одина. машварати сафар. Одинаро чораи ҷуз ин буд ки дубора сари худро гирифта ба Фарғона баргардад. чанд гоҳ дар он ҷо муздуриву ҳамолӣ намояд, андаке нақдинаву кола посира карда бозгашта ба ватани худ ояд. тӯю тамошо карда Гулбибиро ба никоҳи худ дароварад ва бақияи умрашро агарчи як рӯз аст бо ҷононаи худ ба сар барад. лекин ин матлабро ба бибиаш чӣ гуна мефаҳмонда бошад? биби Оиша ба ҳеҷ ваҷҳ намехост ки дигарбора ягона фарзанди азизи худро аз даст диҳад ва дуввумбора худро ба даруни оташи хонумонсӯзи ҷонгудози ҳиҷрон андозад. баъд аз тамом шудани ҷанҷоли арбобкамол, шабе Одина бо модаркалони худ аз ҳар дар суҳбат мекард ва мехост ки гапро ба болои сафари худ оварад, чаро ки ин матлабро яку якбора ба кушода гирифтан далерӣ намекард. бинобар ин аввал масъалаи тӯйро дар миён андохт ва аз модаркалони худ пурсид: акнун ки ба дастамон чизе намонд, тӯйро чӣ гуна мекунем ва дар ин бора ту чӣ андеша дорӣ? албатта бе чиз тӯй кардан мумкин нест, гуфт биби Оиша. ҳозир сабр намудан дар кор. худо подшоҳ аст. ҳар вақт дастрасо шавӣ, тӯй хоҳем кард. худо подшоҳ аст гуфта нигоҳ карда нишастан кори бевазанона аст, гуфт Одина. пулу чиз ҳеҷ гоҳ аз осмон ба дасти касе наафтодааст. агар бекор таваккал карда нишинам, аз гуруснагӣ мемурем. чӣ ҷои тӯй кардан? магар ин ки ба мардум тӯй надода никоҳ кунам, баъд як зиндагӣ бошад, ҳар нав карда мегузаронем. Одина бо ин суханварӣ модаркалонашро аз як ҷои бисёр нозук гирифта буд, зеро як кампири 70-солае ки мӯяшро дар миёнаи одат сафед кардааст, ҳеҷ намехоҳад одатҳои бобоӣ андаке кам шавад. чӣ ҷои тамом барҳам задан? ба ҷавоби ин сухани Одина биби Оиша гуфт: не, бе тӯй ҳеҷ мумкин нест ки никоҳ кунем. дар миёнаи мардум чӣ гуна сар бардошта мегардӣ? оё намегӯӣ ки чун қудрати як пуд биринҷ надоштаед, сарро ҳаваси зан гирифтану келин фуровардан кардед? агар аз сухани мардум чашм пӯшем ҳам, тӯй накардан мумкин нест, зеро худи ман орзуҳову ҳавасҳо дорам. мехоҳам ки ба тӯй мардумонро хабар карда оварда ошу нон канам. соҳиби келин шуданамро ба дӯсту душманон нишон диҳам. имрӯз фарзанди ман яке аст, орзуям ҳам якест. он орзу ҳам ин аст ки тӯю тамошои фарзандамро ба чашми худ бинам ва орзуи чандинсолаамро шиканам. ин тавр бошад, мо дар ин дунё рӯи тӯйро нахоҳем дид, гуфт Одина, зеро тӯй бепул намешавад ва одами бекор пул нахоҳад ёфт. дар ин сурат аз хаёли тӯй, орзуву ҳавас гузаштан дар кор. ту нияти келинфурориро, ман фикри зангириро аз дил бароварданамон лозим. ман туро бекор нишин намегӯям, гуфт биби Оиша. ба хизмати касе даромада кор кун, музд гир, дар ин сурат ҳам нафақаи ҳаррӯзаамон мерасад, ҳам тӯят саранҷом мешавад. Одина суханро ба сари матлаб оварда буд. худи модаркалонаш ӯро ба кардани хизмати касе супориш мекард. акнун мумкин буд ки бо як муқаддимаи дигар матлабро ошкор дар миён орад. биби Оиша қадре хомӯш истода сухан сар карда гуфт: ман аз хизмат кардан сар наметобам. агар хизмат ёфт шавад, ҳозир медароям, аммо ба хизмати кӣ? дар куҷо? дар ин ватани мо ки аз дастбурди ҳокимон ва золимону қозиёни хунхори Бухоро
чун хонаи чуғз вайрона шудааст, дар ин ватани мо ки аз зӯроварии амалдорони танхоҳдор ва муллоёни гӯшгир харобазор шудааст, дар ин ватани мо ки аз ҷабру зулми монанди арбобкамол, боёни ғаддор, зиндони муздурону ранҷбарон кардаанд, чӣ гуна кор ёфт мешавад ки ҳам ба сабаби ӯ рӯзгор гузарад ва ҳам тӯй саранҷом ёбад? магар воқеаи хизматгории ман ва таъдиди арбобкамолро фаромӯш кардӣ? агар дар болои ин ҳодиса ба дастам як тӯб читу як ҷуфт кафши рӯймолӣ аз Фарғона овардаам намебуд, ман аз сари нав ба ғуломии арбоб гирифтор мешудам. боз ҳам чорае ҷуз ин нест ки ба Фарғона сафар кунам ва дар он ҷо чанд гоҳе ҳамоливу муздурӣ намоям, то ки маблағе ба даст оварда амри хайри худро пеш гирам ва туро ҳам ба орзуят расонам. хуб, агар ту розӣ шавӣ, бе чизи тӯй мекунам, яъне никоҳи бетӯй менамоям. биби Оиша ба никоҳи бетӯй розӣ шуда наметавонист. ба далелҳои одина ҷавоб ҳам ёфта натавонист. ночор ба ин фикр омад ки худаш ва Гулбибиро ҳам бо ҳамроҳии худ ба Фарғона кучонад, то ки дубора ба доғи ҷудоӣ ва балои бекасӣ гирифтор наояд. биби Оиша ба ҳамин мулоҳиза ба Одина гуфт: модоме ки сафар гузир нест, маро ва ин духтари ятимаро дар ин вайрона танҳо магузор, моро ҳам ҳамроҳи худ аз ин диёр бар. ин маслиҳат ҳам ба Одина маъқул афтод. бинобар ин маркаберо ки аз Фарғона саворӣ карда оварда буд, парвариш намудан гирифт. мақсадаш ин буд ки дар роҳ ду занро ба навбат ба маркаб савор мекунад ва худаш пиёда меравад. лекин ҳамроҳи як духтари қадрасидаи соҳибҷамол ба як роҳи хатарноки пурбало бе як мардинаи дигар баромадан аз маслиҳат набуд. бинобар ин пеши сангин рафту хаёли худро ба вай изҳор кард: агар ту ҳам фикри сафар дошта бошӣ, ба зудӣ тайёрӣ бин, то ки аз ҳар гуна хатар эмин шуда ҳарду якҷоя ба роҳ бароем. ман ҳам то як ҳафта ба сафар ҳозир мешавам, гуфт сангин. лекин хаёли бурдани модаркалону фотиҳа хондаатро аз сар ба дар кун, зеро ҳокими вилоят ба ин ҳеҷ ваҷҳ розӣ нахоҳад шуд. ман ҳам чанд сол аз ин пеш хостам модарамро ҳамроҳи худ барам ва дигар бор рӯи золимони ин диёрро набинам. ризо надода буданд. ҳатто боре Бухоро рафта аз калонон ба номи ҳоким хатӣ илтимос овардам ва илтиҷо намудам ки рухсат диҳанд модари кампирамро ҳамроҳи худ бубарам. ҳоким қабул накард ва гуфт дигарбора пайи ин кор ҷустуҷӯ накунӣ. во аҷабо, гуфт Одина, сабаб чист ки инҳо ба сафари занон рухсат намедиҳанд? сангин баъд аз хандидан: додарҷон, ту ҳанӯз тифлӣ, таҷриба надидаӣ ва ҳокимони вилояти худро намешиносӣ. бинобар ин тааҷҷубҳои беҷо мекунӣ. гумон мабар ки ҳокимони мо содаанд ва бесабабе ҳукме бароварда мардумро ташвиш медиҳанд. не, ин тавр нест. ҳокимон манфиати худашонро хуб медонанд ва дар зери ин қоида ки хонаводаи муздуронро ба баромадан аз вилоят рухсат намедиҳанд, барои онҳо манфиатҳо аст. ба ту равшан бигӯям, вақте ки мо ва дигар муздурон аз Фарғона баромада ба сарҳади Қаротегин расидем, чӣ миқдор молу нақдинаро закотчиён гирифтанд? миқдорашро намедонам, гуфт Одина. ин қадараш маълум аст ки хеле бисёр буд. чӣ чой, чӣ қанду кафши ту куҷо шуд? пурсид сангин. ба коми наҳанг рафт. пас агар ҳоким рухсат бидиҳад ки ту хонаводаатро ҳамроҳи худ аз ин ҷо бубарӣ, бозгашта ба ин диёр хоҳӣ омад? не, ҳаргиз ёди ин вайронаи Зулмободро нахоҳам кард.
бинобар ин ҳоким ба кӯчонидани хонавода рухсат намедиҳад, гуфт Сангин. ба ин восита ҳар сол аз муздурони мусофири Фарғона ва дигар ҷойҳо танга фоида мебинанд. агар ба кӯчонидани хонавода рухсат диҳанд, ҳеҷ муздуре дигарбора ба ин ҷо нахоҳад омад. албатта дар ин сурат кисаи ҳокимон, қозиён, раис ва одамони онҳо холӣ ва косаашон хушк хоҳад монд. ҳар чӣ мекунӣ бикун ва модаркалони худро розӣ намо. ҳафтаи оянда сафар хоҳем кард. сафар ва ҷудоӣ. Одина аз пеши Сангин ба хонаи худ баргашт, лекин бо як олам маъюсу ноумедӣ баргашт, зеро ҳамроҳи худ бурдани модаркалонаш ва фотиҳа хондаашро муқаррар карда буд. дилаш аз ғояти шодиву хуррамӣ чун хуми шароб меҷӯшид. дар воқеъ он хаёл хаёли басе ширин буд, агар он гуна сафар муяссар мешуд. Одина на танҳо худ аз ин зулмобод халос мешуд, балки як тариқа халос мешуд, ки модаркалони меҳрубонаш ҳамсафар ва ороми ҷонаш дар бар. ҳоло чӣ? ҳоло сафар мекунад бо ҳамроҳии корвони андӯҳ ва қадар, бо дили бирён, синаи сӯзон ва чашми тар, ба ҳолате ки чӣ шудани оқибаташ низ маълум нест. оё ба саломатӣ баргашта боздиди модаркалон ва ёри меҳрубонашро муяссар мешуда бошад ё на? мушкилтар ин буд, ки ба ҳуҷуми андӯҳу аламе, ки дар вақти видои бозмондагонаш табиист, ба худ бардошту таҳаммул намедид. Одина бо ҳамин гуна андешаву васвасаҳо ба хонаи худ расид. аввал аз ҳар тараф суханҳо гуфта, пас аз он ба модаркалони худ фикри сангинро дар бораи сафари ӯ ва Гулбибӣ фаҳмонд. бечора биби Оиша аз ин хабари наумедии шум ба андозае дар изтироб афтод. гӯё дар ҳолати назъ буд, ки ҷон медод. чун мори сарбурида ё монанди мӯи оташдида ба дуд мепечид. оре, наумедии ногаҳонӣ пас аз умедвории бисёр ва барҳам хӯрдани орзуҳо ба якборагӣ, пас аз ҷазм кардани вуқӯӣ, он ба ғоят даҳшатнок ва тоқатгудоз аст. биби Оиша баъд аз он ки соате фарёду фиғон кард ва соате беҳуш афтод, чашми худро боз карда, бо як нигоҳи пурҳасрат ва аламноке ба рӯи Одина нигарист. Одина гуфт: модарҷон, чорае нест ҷуз ин ки бояд дар ин 2-3 рӯз ҳамроҳи Сангин сафар кунам, ба умеде ки ба зудӣ бозгардам ва дар айёми пирӣ ва нотавоният ба хизматат бошам. ҳоло гирья ва нола фоида надорад. ҳар қадаре ки фарёду фиғон бардорӣ, дили моро, ки худаш об шудааст, хун мекунӣ. дар ин сурат мерасам, ки маро бемор карда ба сафар гусел кунӣ. он беҳ, ки сабру бардоштро пеша намоӣ, чоку пораҳои либоси маро дузӣ ва маро бо дили сафеду синаи пурумед фотиҳа диҳӣ, ки дар ин сафар аз хатарҳо эмин монам. акнун ки аз сафар ва ҷудоӣ гузир нест, бубахшо яке орзуи худамро маълум кунам. худ медонӣ, ки ман туро фаромӯш нахоҳам кард ва ту ҳам маро фаромӯш намекунӣ, лекин ин басанда нест. орзуи ман ин аст, ки танҳо маро ёд накунӣ, балки ман Гулбибии ятимаро дилшоду шавқманд нигоҳ дорӣ. Одинаро ин супориш, ки ба модаркалони худ дар бораи Гулбибӣ кард, дар зери обу арақи шарму ҳаё андохт. лекин чӣ бояд кард? ба зудӣ аз ин ҷо сафар хоҳам намуд, ба ҳолате ки намедонад баъд аз ӯ аз сари дилдодааш чиҳо хоҳад гузашт ва касе ҳам надорад, ки ба ҷои ӯ ғамхору парастори ин бечора бошад. баъд аз ин касе, ки ӯро ҳимояту нигаҳбонӣ мекунад, танҳо ҳамин кампири биби Оиша асту бас. агар ба ин ҳам дар бораи ӯ супориш накунанд, гӯё ки ӯро фаромӯш кардааст.
бинобар ин шарму ҳаёро як тараф ниҳода орзуи худро изҳор намуд. рӯзи сафар дар расид. то имрӯз чоку пораҳои пӯшокиҳои дарида ва кӯҳнаи Одина духта шуд ва барои сафар қадре талқону нони қоқ ҳам тайёр гардид. дар сари ваъда Сангин ҳам омад. қурутоберо ки биби Оиша махсусан барои ҳамин рӯз бо равғани зард пухта буд, бо ҳам хӯрданду хурҷину коларо ба маркаб бор карда, Одинаро биби Оиша дар бағал кашид. аммо бечораро қуввати он набуд ки сухане гӯяд. танҳо аз дидаи хунбор ашкаш 6 қатор мерехту бас. Сангин дар кӯча ба таги дарвоза соате мунтазир истод ва дид ки аз Одина асаре нест. ночор фарёд баровард ки зуд бош, агар дер монем имшаб ба манзил намерасем ва аз корвоне ки имрӯз омадаву озими Фарғона аст боз мемонем. оқибат Одина худро аз оғӯши биби Оиша ба зур кашида ва даст ба ҳаво бардошта илтимоси фотиҳа намуд. биби Оиша ҳам дастҳои ларзони худро кушода дошта барои Одина роҳи сафед, бахту давлат, умру саодат, хайру баракат, сафари бехатар ва боз чизи бисёреро талаб намуд. Одина ҳарчанд мунтазир шуд, ҳеҷ нест ки ин дуои дуру дароз тамом шавад. охир дасти худро ба рӯ кашида, хайр хуш то дидан саломат бошед гӯён аз дар баромад. лекин танҳо Одина аз дар набаромад, балки ҳамроҳи он гӯё ки ҷон аз тани фарсудаи биби Оиша низ баромад. биби Оишаи бечора монанди касе ки ногаҳонӣ вафот кунад ба замин афтод ва Одина бо Сангин маркаби худро савор шуда ба роҳ даромаданд. Гулбибӣ чӣ шуд? ҳолатеро ки дар он 2-3 рӯз ба Гулбибӣ рӯй дод, ба ҳеҷ ваҷҳ қалам тасвир карда наметавонад. Гулбибӣ як ғунчаи нашкуфтае буд ки умеди як олам шукуфтанҳо дар дил дошт. ба ҳавои ҳамсафарии ёри меҳрубонаш шукуфт. танҳо бо боди хазони наумедӣ ки аз ин сафар рӯй дод, дар ҳолати навшукуфтагӣ пажмурда ва ба замини хорӣ рехт. оре, Гулбибӣ ғунчае буд ки дар як лаҳза ҳам баҳорро дид, ҳам хазонро, ҳам шукуфт ва ҳам пажмурд. Одинаву Сангин роҳ мерафтанд. аммо Одина ба таъсири ҳолате ки аз видои бозмондагонаш рӯй дода буд, қуввати сухан гуфтан надошт. ҳатто гуфта мешавад ки ҳуш ҳам надошт. бо таъсири ин аҳволи Одина, Сангин ҳам хомӯш монда буд. ба ҳамин тарз ҳарду монанди ду девонаи бо ҳам дӯстшуда хомӯшона роҳ мерафтанд. баъд аз соате роҳ рафтан, нахустин Сангин ба хондани нақшае ки суҳбати хомӯшонаро барҳам зад, ҳар саводу нолае ки аз гулӯи Сангин мебаромад, гӯё аҳволи пурмалоли Одинаро тарҷума мекард. хусусан дар ин банд: ин чӣ дашти бекасӣ, ин ҷо намебинам касе, эй хаёл ёри ман, шояд ба фарёдам расӣ. гар ба фарёдам расӣ, ман зинда мемонам басе, варна дар рӯи замин гардам намеёбад касе. Сангин овози худро аз хаспарда бароварда ба қуллаи кӯҳ мерасонид. дигар Одинаро тобу тавон намонд ва садои гирьяолуди худро баланд карда, дар ин нолаи ҷонхарош ба Сангин ҳамовоз шуд. баъд аз ин ҳар байт дар вақти акс ба гирья ва ҳангоми авҷ ба нола ба ӯ ҳам роҳӣ мекард. то вақте ки Сангин сурудро ба охир расонид, Одина ҳам ба нолаву гирьяи паёпай дили худро қадри холӣ намуда, ба худ қуввати сурудгӯиву нақшхонӣ пайдо карда буд ва бо сӯзу гудозе ки дили сангин ҳатто дили санги кӯҳро ҳам об мекард, ба хондани ин ғазал сар кард.
фиғон аз ғаму дарду доғи ҷудоӣ, ки з ӯ шуд ҳама меҳнатам ошноӣ. ҷудоӣ зи ҳар чиз мумкин бувад, лек киро ҳаст ёрои аз ҷон ҷудоӣ. зи ҷонон ҷудо кас чисон зинда монад, зи ҷонон ҷудоист аз ҷон ҷудоӣ. ҷудоӣ ба ҳар ҳол мушкил, хусусан зи ҷонон ҷудоӣ пас ошноӣ. ба васлу ба ҳаҷр аз ту осудагӣ нест, ту эй ишқ бар ҷони ман як балоӣ. ту эй васл нағзӣ вале бесаботӣ, ту эй ҳаҷр дардӣ вале бедавоӣ. ба водии андӯҳ саргашта гаштам, ту эй роҳбари хуррамӣ дар куҷоӣ. ҳамон аз фарёди ман то ба мурдан, фиғон аз ҷудоӣ, фиғон аз ҷудоӣ. мо аз тафсили ин сафар, ки саросар пурмалолу андӯҳвор буд, сарфи назар менамоем. ҳамин қадар мегӯем, баъд аз чанд рӯзе ки одинаву сангин дар кӯҳистон ва биёбон сурудгӯиву фироқномахонӣ мекарданд, ба Андиҷон расиданд ва маркабҳои худро ба сарой бурда баста, худ ба коргоҳи пахта, ки порсол дар он ҷо кор карда буданд, рафтанд. Қурбоналии пудратчиро дида худро ба хидмат нависонданд. фасли пахта ва мавсими кори зовуд ҳам расида буд. Қурбоналӣ аз онҳо ваъда гирифт, ки рӯзи 1 моҳи сентябр, ки расми кушоди зовуд мебошад, ҳозир шаванд, вагарна ба ҷояшон мардикори дигар гирифта мешавад. Одинаву сангин маркабҳои худро фурӯхта, рӯзе чанд ба диду боздиди ошноҳову ҳамватанонаш рӯз гузаронида, ба рӯзи ваъда ба сари хизмат ҳозир шуданд.